ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хонаҳои наву нав рӯӣ кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, шумо ҳам маърама сурат маълумотша дар WhatsApp, имо экранмуда рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор қабул кардем хонаҳои фурӯшии заминӣ аз территорияи Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Кӯлоб, ҷойи беҳтарин ҳастад, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат дӯстони азиз ва ҳастад аз территорияи Душанбе дӯстони азиз ва аз территорияи Панҷ, территорияи Варзоб ҳастад ва территорияи Сино ҳастад. ва ҳастад дӯстони азиз, якхонага аз территорияи шаҳри Ваҳдат ва ҳастад бо чорхонага аз шаҳри Ваҳдат, боз духонага аз шаҳри Душанбе ҳастад, боз аз ноҳияи Панҷ, Обшим, Варзоб, Восеҳ, Ҳамадонӣ ва аз дигар тарафҳо. нархҳо сар мешаванд аз 45,000 сомонӣ хона ва 50,000 ва 55,000 ва то Обшим мақсад ки то 80,000 сомона қариб хона ҳастанд ки хонаҳои беҳтарин ва ремонтҳои замонавӣ катӣ. ва шумо дар ягон реклама бошад маърамат рӯй кунед, реклама мекунем. курси имрӯза 117 сомону 50 дирҳам. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад ки срочнаи бо нархи арзон ва бо ҳамаи чизи чораш. хона қарор дорад дар райони Панҷ, участкаи Коммунизм дӯстони азиз, об ва свет мега дорад. ноҳияи Панҷ, участкаи Коммунизм. 18 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хонаи калон кардагӣ ҳастад ки об бошо мегӯяд гузарондагӣ аст, оби водопроводам дорад ва оби мақсад ки хеле чоҳ ҳам дорад. хоб дӯстони азиз, гирди хона полни худ ҳуя ҳастад, хеле барои чарогоҳ ҳам дорад. як тақрибан 80 дона мега дарахтони мевадиҳанда дорад. инчунин мақсад ки чойлоби ангура дорад. хона бо тамоми чизи чорааш яъне фурӯхта мешавад. водопровод, об гузарда, оби насосам ҳаст дӯстони азиз. дар дуруни хона мақсад кресла дорад, қатиш метиян, диван дорад дӯстони азиз. оғул отдельно дорад, ҷои мақсад ки кухни гарнитур хеле кадаги танаи девора кухни гарнитур дорад отдельно, ишам қатиш места мегӯяд. ҷои мурхона дорад дӯстони азиз ва ҷои мақсад ки заргӯшам қатиш мегӯяд, ёшам мақсад қатишанд ва ҷои мурхона дорад. обшиминам хеле чизо ҳастад дӯстони азиз. 80 дона дарахтони мевадиҳанда дорад, 18 сотиқ замина ва ҳамин хона аз се тараф мега роҳ дорад, яъне ки се тараф кати мега ҳамин хона роҳ дора омада мешавад. дар пеши хона мега наздик магазин ҳастад, мактаб ҳастад, масҷид дӯстони азиз ва ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. дӯстони азиз, агар ки ҳамин хона бо нархи 200,000 сомон каси гира, агар ҳамин нархда срочно мега содор кард, боз қатията як гови калони ҷӯшо мега қатиш, якта мақсад ки буқача дора мегӯяд ва яш қатиш падарка аст. бо та дигар дута дигар бузи хеле немисӣ аст мегӯяд, мега шир метиҳад. якта гови калон бо якта дигар буқача ва якта дигар дута дигар мақсад ки бузи хеле немисӣ аст. ин аша қатиш падарка метиҳад. агар кадим ки бе ин чизо мегира 200,000 сомон нархи хона бо ягон сум мега муомила мешавад. хоб рақамҳои дастишона промои кор мера дар рақамошон WhatsApp дорад, кадом то ки мехарем маърамат занг занем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад ки срочнаи бо ремонтҳои замонавӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Нуробод, хонаи 41 пеши мактаби 43. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад ки бо ремонтҳои замонавӣ, об, свет, пасиан дӯстони азиз, байн коридор, кухни баня дар дуруни хона аст, берунам аст дӯстони азиз. хоб документош, техпас, дамовод мега ҳамаш ҳастад дӯстони азиз. ва инчунин термис ҳам дорад, об, свет мега доимӣ мега дорад дӯстони азиз дар ҳавлӣ. хоб оби ҳавзам мегӯяд ҳастад. хоб обшим спални, кухни гарнитур, обшим термис, пардаҳош, мебел ҳамаш мегӯяд қатиш местанд. ам ягон чишона мегирад дига ҳамаш мега қатиш местад. хона бо чизи чорааш аст, ремонтҳои беҳтарин, мақсад ки термис ва пардаҳош, мебелош мегӯяд местанд. хай обшим бо баъзе чишош катӣ. хоб ремонтҳо бениёд ремонтҳои хуб аст. хона мақсад ки расходи калон кардагӣ ҷош ҷои нағза. хона мега дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 220,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мекунем. боз адреса бурга мегӯфтун аз шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Нуробод, хонаи 41 пеши мактаби 43. рӯи ҳавлии полни худ мақсад битон кардагӣ дӯстони азиз, подвалам дорад дӯстони азиз. хоб обшим ҳамаи шароитҳои зиндагӣ катӣ. нархи хона 220,000 сомон аст, муомила савдош мекард дар назди хона. якумаш рақамҳои вавилон дастгир ахираш 06, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 00 ишта WhatsApp доранд.
шумо дар ягон савол боша, ягон маълумоти иловагӣ хиён агар оиди ҳамин хона фаҳмида, шумо занг занед ва шумо ҳамаашон фаҳмонда метиҳанд. Агар шумо дар ягон реклама боша, марҳамат хонаи фурӯш дошта бошед, роҳӣ кунед дар рақамҳои 885 12 20 реклама мекунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Фархор, яъне ки Уртабузда. обшим аз район тақрибан 1 километр то хонара пеши райондай ҷамоати Сомониён. ноҳияи Фархор, Уртабуз пеши райондай ҷамоати Сомониён. 7 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 14 хона кардагӣ ҳаста ки бо ремонтҳои замонавӣ. об свет ҳаст, кухни баня дар дуруни хона ҳаст, боз дар беруншам кухни баня ҳуҷратхона дорад. ҳам дурунда ҳаст, ҳам берунда ҳаст. хоб гирди хона полни худ бо семенблок дӯстони азиз маҳкам ҳаст. навес дорад, аловхона дорад, дӯстони азиз подвал дорад, рӯи ҳавали полни худ семен кардагӣ. дар наздикии хона мактаб, магазин, медпункт ҳамин хечо дорад, дӯстони азиз, ва бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад, дӯстони азиз. мақсад ки ҳамаш қоидаи гирди хона полни худ маҳкам, ремонтош замон аст. ва инчунин, дӯстони азиз, об свет мегӯяд пастия наме ки дар ҳамин территория ҳамин мақсад ки ин ҳамин хонада мегӯяд обуш ва свет мегӯяд хеле намекушанд. хеле линиаи свет буда ки намемурда свет мегӯяд пастияни ҳастае. хоб дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мекунем. 350 000 сомон аст ҳамин хона бо савдо ҳам дорад, бо ҳамаи чизи чораш кардӣ, ҳама чи дар наздикаш то ҳамун райони сентра аз ҳамин хона ҳамин 4-5 минута 1 километр. хоб якумаш рақамҳои Вавилон дастии ахираш 3606 дӯстони азиз ва дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 4405 ишта WhatsApp доранд. ноҳияи Фархор, ҷамоати Уртабуз, Сомониён дӯстони азиз. ягон савол боша, аз ҳамин хона мега то ҳамун района 2 сомода мега, 2 сомода мошин мебара ё ки аз район то инҷара 2 сомода меои мега. хоб ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин хона фаҳмида, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиҳанд. шумо дам агар хонаи фурӯшии замин, квартира, мошин боша, марҳамат роҳӣ кунед, мо реклама мекунем. лайкҳо разанед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон, дӯстони азиз. ҷои беҳтарин, ҷои ободӣ ҳамаш дар пеши ҳама чиз. якхонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад, 38 квадрати метр, доми 7 ошона ҳастае, дар якумаш қарор дорад. бо об свет, дӯстони азиз, таъмин ҳастае. об свет, светаш красни линияи пастияни ҳаст. ремонтҳои замонавӣ. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, обшим ҳама чӣ дорад. хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад, яъне ки ҳамаи маҳсулотро дорад ва инчунин ремонтҳои замонавӣ, фақат медорӣ зиндагӣ мекунӣ. хоб дастрочна мегӯяд квартира фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. якхонага дар якум ошина 38 квадрат, доми 7 ошона соҳида ки якум ошинаш дае. хоб дастрочна мегӯяд 230 000 аст, бо муомила мегӯяд мекунем. прамои рақамҳои Россия дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин квартира фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо фаҳмонда метиҳанд. шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон, дӯстони азиз, марҳамат срочнай занг занед, бо қайчон муомила кунем. ва дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо я лайкиро фаромӯш намекунем, мезанем ва кадоми шумо ягон хона доред, ягон замин доред, квартира, мошин, дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp, имо, Telegram дорад, роҳӣ кунед, реклама мекунед. ҳамин номеро дар аввали видео ҳам ҳастае. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар сари киштии боло. 3 сотиқ замин маҳсулат дорад ки як дар хона кардагӣ ҳастае ки уже зиндаӣ карда, як хонаи 3 ба 7 калон аст, дӯстони азиз. обшим ремонт дорад, барои зиндагитон мешавад. об свет мега дорад, дӯстони азиз. боз камера мега задагӣ дар пеш хона, мактаб, духтурхона, балниса ҳамагӣ аз хона мегӯяд 150 метрае. аз пости мақсад корбон мегӯяд то хонара ҳамагӣ 5 километр, дӯстони азиз. ҷоиш ҷои ободия ва ҳама чӣ дар наздаш ҳастае. хона мегӯяд дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки боз камтар муомила мешавад. дар ихи нархҳо редки аз Душанбе хона меғалтад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, сари киштии боло, дӯстони азиз. аз корбон, аз постш мегӯяд 5 километр то хона. як хонаи 3 ба 7 дора, барои зиндагӣ мешавад ва гирдванаш маҳкама, камера наблюдениям часпондагӣ ҳастае. хоб прамои рақамҳои мегафони соҳиб шуда ки прамои ҳамин рақамҳо кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. то қад суми холия мега алиш палиш намешад, дӯстони азиз, фақат беҳуда акара нороҳат накунед, фақат одамони харидори аниқ. 120 та ина марҳамат кадом то мехарен, занг занед, маълумотша гирен.
агар шумо дар ҳамхалии хонаи фурӯшии квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, дӯстони азиз, рақамҳои телеграм, ватсап, имо 885 1225 ватсап, имо, телеграм кор мекунем, рӯи реклама мекунем. Лайкро занед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки аз территорияи Душанбе ҷойи беҳтарин. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар 9 километр тарафи Сесостиқо. дӯстони азиз, болои штаб маршрути 15 дӯстони азиз ва то раҳи калона 100 метр. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хонаи калон кардага дӯстони азиз ки ин хона дуплана метавонед ки ду тақсимош кунем. Мисол 3 сотиқа ҳам карда мешавад. 6 сотиқа 4 дар хонаи дуплана дӯстони азиз. хоб об, свет, пасяния, якта калидор дӯстони азиз, якта калидори калон, дута дига ҳамом. хоб мақсад ки дуплана аст, метавонед ки 3 сотиқа тақсимош кунен. ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона дӯстони азиз ҳам дар бин ҳам дурун, дарахтони мевадӣ ҳам дӯстони азиз дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100% ва мақсад ки проектҳои хона 16 ба 10 коробкаш ҳам ҳастай ва бо дигар намуд, мисол ки хонаҳо калон 8 метра ва 7 метра ҳастай. мисол такхонаи калон ҳам дорад, яъне ки такхонаи калон ҳамин хонаро метавонед ки ду тақсим кунед. агар кадоме ки мехарад, ду оилада зиндагӣ кардан мешавад, бо ҳамира метавонед ки шумо нимша маслиҳат кунед. хоб хона бо ҳамин қад чизое ки мо гуфтем ҷои беҳтарина, дастрош намегад мефурӯшанд бо нархи $85,000 ки боз муомила дорад. ҳуҷҷаташ мега 100% хонаҳо проектҳои зур ва кушод дӯстони азиз. об, свет мегад пасяния ҳастай. наздикиш дар мақсад мағоза ва ҳама чизои лозимӣ ҳастай. якумаш рақамҳои тисел дастии ахираш 0260 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои билайн дастии ахираш 1060 ичда ватсап доранд. шаҳри Душанбе 9 километр тарафи Сесостиқо дӯстони азиз. Сесостиқо болои штаб маршрути 15 то раҳи калони калона 100 метр ҳамагӣ роҳ ҳастай. замин кушодастай ва ҳамвора дӯстони азиз, ҷои ободия. хоб дигар маълумотои пурра ва аҳнӣ аз рақамҳои пурра марама. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. чорхонага квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Темурмалик, пеши чораҳаи Файзовод дӯстони азиз, яъне ки Темурмалик мешавад. айкаласавои то хонара 1 километрай пеши мактаби Аҳмади Дониш, яъне ки баъд Аҳмади Дониш я мактаби дига мешавад. ҳамонҷо дар ҳам Садиқ мактаб ва сауна ҳамаш пеше шудае. пушти военкомат. чорхонага квартира ҳастае ки дар чорум ошона қарор дорад ки намехали дом ҳастай. 80 квадрат, яъне ки дуруш бениҳоят кушодастай. боб, свет, таъмин ҳастай. ҳоҷатхона, ошхона, баня дӯстони азиз, кухнӣ дорад. хоб хонаҳо дӯстони азиз, мақсад ки шкатур ҳамаш мақсад шпаклёвка кардаги аст, фақат камтар ба дилтон бо ранг мекунен. ремонтшо нав кардаги рангша не ки хеле мақсад ки хеле нав накардиам бо обшим камтар мекунехтон. айни ҳол уже хона барои зиндагӣ омодае. кришаш мега нав кардагия мега ягом хеле ягом чи намеша. кришаш мега нав кардагия. пеши мактаб дӯстони азиз, пеши ҳамин хонада мактаби калонае Садиқай ҷои мақсад ки варзишгоҳ ҳастае. ипараш дар лаи калон дар мақсад ки ҷои сауна. хоб баъд Аҳмади Дониш, мактаби Аҳмади Дониш ва военкомат. хоб квартира мега дастрош намефурӯшад бо нархи 280,000 сомонӣ ки бо муомила 280 бо муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 35 дӯстони азиз. дуюмаш рақамҳои растии ахираш 16 ичта ватсап доранд. ҷои хуба мега ҷои ободия, ҳама чи дар пешанаи лаби роҳ дар инҷа сауна. ин раҳ кард мере камтар болтарак мактаба мегардин як обшим 100 метраи қара наздикае. марама дига маълумотша гирем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи дуошонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дӯстони азиз, ҷои хуб дае. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардаги ҳастае ки хонаи дуошонаи бо ҳамаи чизош кати об, свет, ремонтҳои беҳтарин, гирдаш маҳкам ҳамаш ҳастае. хоб хона мега дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 700,000 сомонӣ ки боз мегад муомилаи хуб мегад мешавад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, хонаи дуошона бо ремонтҳои замонави дӯстони азиз, мақсад ки ошхона, баня, кухнямаш дурун дае. нархш мега 700 бо савдои хуб мешавад. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 87, дуюмаш рақамҳои ватсап дӯстони азиз, кадом то ки мехарен занг занен, маълумотои пурраша гирем бо савдои хуб дорад. агар шумо дар чунин хонаи фурӯшии квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, маҳрама дар рақамҳои болодода 885 1225 ватсап, имо, телеграм, пайваст дорад. метавонед рӯй кунен, реклама мекунем. лайкро занед, навора то охираш тамошо кунем.
мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Боз як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Зарнисор доми Масиро пеши таксиҳои Регар. Духонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад, 40 квадрати метр. Бо об свет таъмин аст, мега соҳибшод, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои замонавӣ мегад кардагӣ. ҳуҷҷатош мега 100 рӯз мега мешавад. нархи квартира мега 320,000 сомонӣ аст, бо мегад муомилаи хуб мегад мешавад. хоб рақамои мегафони ҳисобшона ва рақамои ватсапшона кадометон ки мехарен занг занен, бештар маълумотои пурра шудсон азиз аз худшон гирен. нашод сум мегад, нашод нархш мега бо арзон меша, фақат мега илтимос одамони харидори аниқ занг занен. дӯстон азиз, шумо агар хона, замин, квартира чизе ки дар кор бошад дар комментария мо нависед, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда видео карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба даҳам замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки бо фундаментош замин қарор дорад дар ноҳияи Восеи калхози Бобои Миралӣ. дӯстон азиз, Миралӣ Маҳмадалӣ, қишлоқи фермаи Шурик. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад, дӯстон азиз, ки фундаментои хона рехтагӣ аст. дӯстон азиз, гирдванашта одамо зиндагӣ дорад ва мегад об дорад. 8 сотиқ заминаи фундамент дорад, хоб об дорад, дӯстон азиз. обши қатъи ҳамин чизоша, нархаш мегад 55,000 сомонӣ аст, бу муомила дорад ва инчунин ҳуҷҷатам мегад дорад, документ мегад дорад. 55,000 сомон аст, муомила дорад. рақамҳои ҳисобшона ва вило кадометон ки мехаред занг занед, маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳошон гиред. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Варзоб, сарҳади шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, маҳаллаи Навобод. обшим дар Варзоб дохил мешавад. ноҳияи Варзоб, сарҳади шаҳри Душанбе, маҳаллаи Навобод, дӯстони азиз. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад, дӯстон азиз, ки ду тарафаш мега девор кардагӣ аст, сертификат мега дорад ва инчунин яъне ки иҷозати сохтмон мега дорад. дастрош намегад фурӯхта мешавад, бо нархи 50,000 сомонӣ мегад бо муомила дорад. хоб рақамҳои мегафони соҳибшона кадометон ки мехарен занг занед, маълумотои пурраша гирен. агар шумо дар хонаи фурӯшии квартира, замин, мошин чизе ки боша роҳи реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.